بابا Toyota 2009 почти 2010 вагон номерои Тоҷикистон бе проблема. Мақсад ки аз Тоҷикистон овардагӣ ҳамҷа ягон кас ҳай намекунад. Ина мошин, ина салон, ин салон ҳама чизош 100%. Ина старт стоп, обогрев сидений, климат контрол, ҳама чизора дора. Ноҷи мошина тамошо ка 70 ҳолни ҳама қоидавӣ, қонуни қоидаш қатӣ. Ина мошина ақибаш, мошина ақибаш 70 местни.